گویا پیامی دوستی، صلح و احترام به ارزش‌های انسانی را به جهانیان می‌رساند. این چاره‌بینی باری دیگر ثابت ساخت که نوروز نه تنها جشن بهار و احیا، بلکه پل فرهنگ‌ها و وسیله مهمی معرفی تاجیکستان صاحب استقلال به جامعه جهانی میباشد. در دوره تجلیل جشن نوروز بین المللی در شهر حصار با اشتراک معاون سروزیر کشور دلربا منصوری بیمارخانه بیماری‌های پوست و زهروی مورد استفاده قرار داده شد. انشاءات مذکور با تمام شرایط معاصر طبی تامین بوده برای بهتر گردیدن سطح خدمترسانی طبی به اهالی زمینه مساعد فراهم می‌آورد. زرابالدین شیرینزاده گزارش می‌دهد. امروز با اشتراک معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان دلربا منصوری، مسئولین وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر حصار بنای نوی بیمارخانه بیماری‌های پوست و زهروی در شهر حصار مورد استفاده قرار داده شد. انشاءات نوی ساحه تندرستی در دوره توجه و غمخوری‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با استقبال جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی بنیاد گردیده است. انشاءات ساحه طب همچون تحفه ارزشمند بخشیده به استقبال سزاوار از جشن 35 سالگی استقلال دولتی و مجهز با تمام شرایط ساخته شده به اهالی شهر حصار خدمت می‌رساند. ما کارمندان ساحه طب منتداری خود را با پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان می‌رسانیم و من بعد کوشش می‌نماییم که با کسب خود صادق بوده در سطح بلند به اهالی خلق خدمت می‌رسانیم. بنای نوی بیمارخانه بیماری‌های پوست و زهروی در شهر حصار از 2 آشیانه عبارت بوده، دارای 26 حجره از جمله حجره به قیدگیری، حجره طبیبان، آزمایشگاه، فیزیوتراپیستی، حجره داروگذرانی و تحلیل عمومی خون برای بیماری‌های کسلی‌های پوست و آشخانه دارای 24 جای نشست عبارت میباشد. طور تاکید گردید با مقصد معین نمودن تشخیص و طبابت بیمارخانه بیماری‌های پوست و زهروی در شهر حصار با تجهیزات‌های معاصر از جمله دستگاه‌های سنجش نبض دل، فشار خون، فیزیوتراپیستی و دیگر تجهیزات‌های نسل نو که در حجم 1 میلیون سامانی از جانب وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان دسترس و مجهز گردانیده شده است که به اهالی شهر حصار طبابت آمبولاتوری و استاسیونری رسانیده می‌شود که قبلا چنین امکانات تشخیص و طبابت موجود نبود. بیمارخانه بیماری‌های پوست و زهروی شهر حصار همچنین دارای 25 کت برای بیماران و مجلسگاه با 3 جای نشست میباشد. با مورد بهره برداری قرار گرفتن انشاءات نو زمانوی 25 طبیب دارای تجربه و دانش بلند با جای کار و معاش خوب تامین گردیدند. باعث سرفرازی است که دوام سالهای صاحب استقلالی در کشور برنامه‌های زیادی دولتی جهت اصلاحات ساحه تندرستی، سالمگردانی جامعه و پیشگیری بیماری‌های گوناگون در مملکت عملی می‌گردند. در این زمینه با در نظر داشت ترقیات و رشد علمی طب با دستگیری پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مؤسسه‌های ساحه تندرستی کشور شرایط خوب فراهم آورده شده، طبیبان با صداقت به کسب خویش به اهالی کشور خدمت رسانی طبی می‌رسانند. همچنین در دوره اعلان گردیدن سال 2026 سال وسعت دادن کارهای آبادانی و سازندگی و تقویت و تحکیم خودشناسی ملی، شعبه کسلی‌های درونی، شعبه کودکانه، بیمارخانه بیماری‌های سرایتی، شعبه جراحی و شعبه تولد بیمارخانه مرکزی شهر حصار پوره از تعمیر برآورده شده، با کت‌های خواب و دیگر دستگاه نو زمانوی از جمله اکسیژنراتورها، دستگاه تشخیص دل و عضوهای درون مجهز گردانیده شد. наврӯз эҳёгари анъанаҳои миллӣ. наврӯз ки таҷассумгари некиву накӯкорӣ, бахшоишу меҳрубонӣ ва созандагиву бунёдкорӣ мебошад, ҳоло ба ҷашни ҷаҳонӣ мубаддал гаштааст. наврӯз риштаи ҷовидонаи пайванди инсону табиат, оғози зиндагии тоза ва бахту саодат буда ба остонаи ҳар хонадон чун пайки шодиву нишод ва эҳёи замину табиат қадам мениҳад. имрӯз дар шаҳру ноҳияҳои кишвар тантанаҳои ҷашни наврӯзи байналмилалӣ идома дошта, ки аз раванди баргузории он ҳамкорони мо гузориш медиҳанд.
дар идомаи тадбирҳои ҷашнӣ ба ифтихори наврӯзи байналмилалӣ дар суди олии ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии бошукӯҳ баргузор гардид. Дар ҳамоиши наврӯзӣ суди олии ҷумҳурии тоҷикистон суди шаҳри душанбе, чор ноҳияи он ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ дастархони идона ороста дар ин замина тамоми унсуру анъанаҳои наврӯзиро пешниҳод намуданд. дар намоишгоҳи наврӯзӣ 7 сину 7 шин, таомҳои миллӣ, хусусан хӯрокҳои наврӯзӣ, либоси миллӣ, оинҳои наврӯзӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва дигар дастовардҳо муаррифӣ гардид. наврӯз ҷашни зиндагисоз буда аз омадани он ҳамагон хушиву хурсандӣ ва рақсу бозӣ мекунанд. аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ба ҳайси ҷашни ҷаҳонӣ пазируфта шудани наврӯз гувоҳӣ он аст, ки ҷаҳониён ба оину арзишҳои фарҳангиву инсонпарваронаи он эҳтироми воло доранд ва онро чун воситаи муҳими таҳкими сулҳу субот, покиву садоқат ва зебоиву бедорӣ эътироф менамоянд. ба халқи негманишу хайрхоҳ бо пешвои ҷонисору ватандӯст ва бо наврӯзи файзбахш бо кулли маросими неки миллӣ ба шаҳрдӯстонааш миллати мо дар таърих чун намунаи ибрат ва ҳомии сулҳу дӯстиву ҳадафҳои волои инсонӣ мемонад. дар идомаи маросими наврӯзӣ дар суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи тантанавӣ доир шуда вобаста ба таърих, фалсафа, фазилатҳо ва ҷаҳонишавии ҷашни наврӯз маърузаҳо пешниҳод гардид. зикр шуд, ки мақоми байналмилалиро касб кардани наврӯз имкон фароҳам овард, ки мардуми мо аз фалсафаи эҳёгариву созандагӣ ва ба шаҳрдӯстонаи ин ҷашни бисёр қадима ҳарчи бештар огоҳ гарданд. зеро наврӯз танҳо марбут ба қаламрави зуҳури он набуда, балки суннату анъанаҳои неки он метавонанд чун василаи ҳамзистии осоиштаи тамоми инсоният хизмат намояд. дар вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон ба муносибати ҷашни байналмилалии наврӯз чорабинии идона бо иштироки масъулин ва кормандони дастгоҳи марказии вазорат баргузор гардид. масъулин зимни баргузории чорабинӣ иброз намуданд, ки наврӯз ҳамчун яке аз кӯҳантарин ҷашнҳои ниёгони тамаддунсози тоҷик дорои таърихи беш аз 6000 сола буда, ифодагари фарҳанги ғанӣ, ҷаҳонбинии баланд ва арзишҳои умумибашарии миллати тоҷик мебошад. наврӯз дар баробари ҷашни эҳёи табиат мактаби бузурги ахлоқиву маънавӣ ба шумор рафта, инсонҳоро ба сулҳу дӯстӣ, ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ, покизагӣ ва накӯкорӣ ҳидоят менамояд. ҳамзамон таъкид шуд, ки ба шарофати истиқлоли давлатӣ ва талошҳои пайгиронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни наврӯз мақоми байналмилалӣ касб намуда, соли 2010 аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид 21 март рӯзи байналмилалии наврӯз эълон гардид. имрӯз ин ҷашни фархунда ҳамчун омили таҳкими сулҳу ваҳдат, густариши ҳамкориҳои фарҳангӣ ва наздикшавии миллатҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ хизмат менамояд. иброз шуд, ки наврӯз пеш аз ҳама ҷашни покизагӣ ва ободонӣ буда, аҳли маорифи кишвар ҳамасола дар корҳои ободонӣ, сабзкорӣ ва беҳдошти муассисаҳои таълимӣ фаъолона иштирок менамоянд. дар идома таъкид гардид, ки кормандони соҳаи маориф вазифадоранд аз арзишҳои волои наврӯз илҳом гирифта дар тарбияи насли наврас боиси баланди масъулият, худшиносӣ ва ватандӯстӣ саҳми арзанда гузоранд. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо намоиши барномаи ҷолиби консертӣ аз ҷониби дастаҳои ҳунарии муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва ҳунармандони хушсалиқаи кишвар идома ёфта, ба чорабинӣ шукӯҳи идонаи хоса зам намуд. кормандони агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо риояи суннатҳои мардумӣ, устурдани дастархони идонии иборат аз 7 шин, омода кардани таомҳои миллӣ дар сатҳи баланд пешвоз гирифтанд. иштирокчиён зикр доштанд, ки бо шарофати суҳибистиқлолии мамлакат ва сиёсати роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон расму оин ва суннатҳои миллӣ аз нав эҳё гарда, миллати тамаддунофари мо ҷашнҳои милливу давлатӣ бахусус наврӯзро бо ифтихору сарфарозӣ дар сатҳи баланд ҷашн мегиранд. бо таҷдиди суннатҳои гузашта, ҷашни байналмилалии наврӯз ҳамчун иди густариши сулҳу субот, ваҳдати миллӣ, якпорчагии Тоҷикистон, дӯстию рафоқат ва меҳру шафқат арзёбӣ мешавад. масъулин аз хони ороста ва таомҳои миллӣ омоданамудии кормандон дидан карда, ба ҳунар ва маҳорати онҳо баҳои баланд доданд. ҷашни наврӯз дар замони истиқлоли давлатӣ мақому мартаби хоса пайдо намуда, чун ҷузъи муҳими сиёсати фарҳангии давлат ва рамзи эҳёи анъанаҳои пурифтихори миллӣ гардидааст. инкишоф додани суннатҳои неки аҷдодӣ дар замони соҳибисолии мамлакат сароғози мутантани эҳёи ҳамин гуна ормонҳост, ки миллати тамаддунофари тоҷик аз ибтидои таърих дар қалби беолоиши худ мепарварид. дар охири чорабинии имрӯза ҳунармандон бо суруду таронаи дилнишин, ки ба фасли баҳор
ва Наврӯзи оламгир бахшида шуда буд, хотири иштирокчиёни чорабинии Наврӯзиро болида сохтанд. дар фазои пурнишоти баҳорӣ ки ба ҳанакати гулҳои навшукуфта ва рӯҳи эҳёгарони табиат ҳамоҳанг аст, дар агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни Наврӯзи хуҷастапай бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил гардид. Ин ҷашни бостонӣ ки рамзи эҳёи табиат, покии ният ва оғози зиндагии нав аст, бо як шукӯҳу ҷалоли хоса дар миёни кормандон ва меҳмонон истиқбол гирифта шуд. дар чорабинӣ масъулин суханронӣ намуда аз аҳамияти бузурги Наврӯз дар таҳкими дӯстиву бародарӣ миёни халқҳо ёдоварӣ шуданд. таъкид гардид ки Наврӯз на танҳо ҷашни миллӣ, балки мероси гаронбаҳои фарҳангии умумибашарист ки имрӯз дар сатҳи байналмилалӣ мақоми шоиста касб намуда мардумони гуногуни ҷаҳонро ба ҳам меорад. ин ҷашн баёнгари арзишҳои олии инсонӣ, сулҳ, ваҳдат, ҳамдигарфаҳмӣ ва эҳтироми анъанаҳои неки ниёгон мебошад. барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ ки бо иштироки ҳунармандон баргузор гардид, ба чорабинӣ ранги тоза бахшид. сурудҳои дилнишин, рақсу оҳангҳои миллӣ ва саҳнаҳои ҷолиби идона хотири ҳозиринро шод гардонида, фазои ҳақиқии наврӯзиро эҳсосбахш намуданд. бо фарорасии Наврӯз фасли баҳорон бедории табиат, холини сабз пӯшидани кӯҳу саҳрои бекарони кишвар бо як шукӯҳу шаҳамати хоса аз ҷониби сокинон ҷашн гирифта мешавад. боиси ифтихор хушнудист ки бо саъю кӯшишҳои пурсамари пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мардуми сарбаланди тоҷик ҷашни байналмилалии Наврӯзро дар самои оромию осудагӣ ва серию пулӣ ва ваҳдати миллӣ ҷашн мегиранд. ҳамзамон дар доираи чорабинӣ анъанаҳои қадимаи наврӯзӣ аз қабили оростани дастархони ҳафтсин ва ҳафтчин муаррифӣ гардиданд ки бозгӯи фарҳанги ғанӣ ва тамаддуни деринаи миллати тоҷик мебошанд. иштирокдорон бо эҳсоси ифтихор аз арзишҳои миллӣ ва бо рӯҳияи баланди идона аз ин ҷашн баҳра бардошта, онро ҳамчун як саҳифаи хотирмон дар зиндагии худ сабт намуданд. ин гуна чорабиниҳо ба таҳкими ҳисси ватандӯстӣ, эҳтиром ба фарҳанг ва густариши ҳамбастагии ҷомеа мусоидат менамоянд. дар вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ бо риояи суннатҳои миллӣ ва дар фазои идона бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил гардид. чорабинӣ бо иштироки масъулин, кормандон ва меҳмонон баргузор шуда, муҳити гарму самимӣ ва саршор аз эҳсоси ифтихори миллӣ ҳукмфармо буд. зимни суханрониҳо таъкид карда шуд ки Наврӯз ҳамчун ҷашни эҳёи табиат ва оғози фасли нав на танҳо арзиши фарҳангӣ, балки аҳамияти муҳими иҷтимоӣ ва иқтисодӣ низ дорад. зикр гардид ки рушди устувори иқтисоди кишвар, таҳкими ҳамкориҳои тиҷоратӣ ва густариши робитаҳои байналмилалӣ низ дар рӯҳияи ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамбастагӣ ки Наврӯз тарғиб мекунад такя менамояд. дар рафти чорабинӣ дастархони идонаи наврӯзӣ бо ҳафтсину ҳафтчин ороста шуда, намунаҳои беҳтарини ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсулоти миллӣ ба намоиш гузошта шуданд. инъикоси суннатҳои қадимӣ, либосҳои миллӣ ва таомҳои анъанавӣ ба ҷашн рангу бӯи хос бахшида, иштирокдоронро ба ҷаҳони пурғановати фарҳанги тоҷикон ворид сохт. барномаи фарҳангии рангин бо иштироки ҳунармандони варзидаи кишвар фазои идонаро боз ҳам шукӯҳмандтар намуд. сурудҳои дилангезу рақсу оҳангҳои миллӣ ба ҳозирин рӯҳияи болида бахшида, Наврӯзро ҳамчун пайвандгари дилҳо ва рамзи дӯстиву ҳамдигарфаҳмӣ боз ҳам равшантар таҷассум намуданд. сокинони шаҳри бостонии Кӯлоб Наврӯзи фархундаро бо тантанаҳои идона ва ифтитоҳи чанд иншооти иқтисодиву иҷтимоӣ истиқбол намуданд. намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти вилояти Хатлону шаҳри Кӯлоб ва дигар шахсони мутасаддӣ нахост ба фаъолияти майдони варзишӣ оғоз бахшиданд. иншооти варзишӣ дар ҷамоати Зардор бо тарҳу намои муосир сохта шуда, дар он барои ба варзиш машғул гаштани насли наврасу ҷавон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. иншоот дар доираи корҳои ободонӣ ба истиқболи шоиста 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ бунёд шуда, ба ташаккули тарзи ҳаёти солим ва дар рӯҳияи меҳандӯстӣ камол ёфтани ҷавонону наврасон нақши муассир хоҳад гузошт. эътимод карда шуд ки ҷавонон бо истифодаи хуби шароити дар иншоот фароҳам оварда шуда метавонанд дар оянда муаррифгари миллату давлат дар арсаҳои баланд бошанд. дар идома ҳайати меҳмонон аз фаъолияти хоҷагии деҳқонӣ Сафармади Алихон боздид намуданд. майдони умумии хоҷагии деҳқонӣ 172 гектарро ташкил намуда, дар он ниҳолу дарахтони мевадиҳанда парвариш карда мешавад. аҳли заҳмат бо ҳадафи дар
сатҳи баланд истифода намудани замин ва нақш гузоштан дар ғановати бозори истеъмолӣ дигар навъи маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла сабзавоту полезиҳо низ кишту парвариш менамоянд. Барои дар ҳама фасли сол таъмин намудани бозорҳои истеъмолӣ бо сабзавоти аз лиҳози экологӣ безарар дар қисмати алоҳидаи хоҷагӣ гармхонаҳои замонавӣ таъсис дода шудааст. ҳоло дар гармхона нашъунамои помидор, бодиринг, гулкарам ва дигар навъи сабзавот дар ҳоли хуб мушоҳида мешавад. Барои ба даст овардани ҳосили фаровон аҳли заҳмат бо истифода аз тавсияҳои олимону мутахассисони соҳа корбарӣ намуда агротехникаи кишту парваришро дуруст риоя мекунанд. дар ҳамин рӯз 2700 нафар сокини деҳаи нуристони деҳоти зиракии шаҳри Кӯлоб бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин карда шуданд. ин иқдом дар идомаи талошу раҳнамоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти дастрасии сокинони ҳама шаҳру навоҳӣ бо оби тоза амалӣ гардид. татбиқи тарҳи мазкур аз ҷониби соҳибкорон сурат гирифта ҳамоҳангии якдилонаи сокинон аз ташаббусҳои дурбинонаи роҳбари давлатро собит мекунад. акнун мушкили қаблӣ норасоии оби нӯшокӣ барои сокинони деҳаи нуристон ба гӯшаи хотирот гузашта аз 320 нуқтаи об дастрасии ин неъмати бузурги ҳаёт бидуни танаффус имконпазир шуд. масъалаҳои беҳтар сохтани вазъи хизматрасонӣ ба сокинони шаҳри Кӯлоб зери таваҷҷӯҳи махсуси масъулин қарор дорад. дар идомаи ҳамин таваҷҷӯҳ дар маҳаллаи Борбад маркази савдои Файзи Ваҳдат ифтитоҳ карда шуд. иншоот тарҳи муосир дошта аз 2 ошиёна иборат аст. истифодаи иншоот сатҳи хизматрасонӣ ба мардумро беҳтар намуда дар он 8 сокини маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин гаштанд. бунёди ин ва дигар иншоот ки дар доираи истиқболи шоиста аз ҷашни фархундаи Наврӯз ба фаъолият оғоз намуданд, ба таъсиси ҷойҳои кории нав, ҳалли як қатор мушкилот ва ба ҳусни Кӯлоби бостонӣ муассир нақш гузоштанд. ҳазорҳо нафар сокинони шаҳри бостонии Кӯлоб роҳстои майдони базмгоҳи Наврӯзро пеша кардаву аз тамошои хуни идона ба монанди ҳафсину ҳафшин ҳузуру ҳаловат бурданд. гӯшаи намоишгоҳ бо дастранҷи мардону занони шаҳри бостонии Кӯлоб зиннати хос дошт ва таваҷҷӯҳи ҳар нафарро беихтиёр ҷалб менамуд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти вилояти Хатлон ва узви дигар ниҳоду сохторҳои дахлдор аз таваҷҷӯҳ ва талоши сокинони шаҳри Кӯлоб дар самти эҳё ва ташаккули ҳунарҳои мардумӣ ҳамчунин риояи дурусти оинҳои наврӯзиро шоистаи таҳсину ситоиш гуфтанд. номгӯи зиёди таомҳои хос ба мавсими баҳору наврӯз, ҳунарҳои дастӣ аз ҷумла гулдозӣ, зардозӣ, олоту анҷоми аз чӯбу оҳан сохта шуда дар маҷмӯъ дастранҷи мардони пурҳунари шаҳри бостонии Кӯлоб майдони ҷашнвораи Наврӯзро ҳусну зиннати афзун бахшед. истиқбол аз ин ҷашни муқаддас ба чеҳраи ҳар нафар шодӣ ва ба қалби онҳо фараҳу умед ба фардои беҳтару хубтарро афзун намуд. чорабинии фарҳангӣ ба ифтихори ҷашни фархундаи Наврӯз бо шодбошии мардуми шаҳри Кӯлоб аз ҷониби ҳайати меҳмонон оғоз шуд. зикр шуд ки масири бештар аз 6000 солаи ин ҷашни ниёгон бозгӯӣ аз умқи таърих, фарҳангу тамаддуни ғанӣ доштани миллати тоҷикро собит мекунад. дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон Наврӯз баробари он ки дар сатҳи баланд ва бо риояи суннату оинҳои гузаштагони мо таҷлил мешавад, ҳамчунин мақоми ҷаҳониро касб намуд ки дар масири расидан ба ин дастовари пурарзиш пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши шоиста доранд. зикр шуд ки Наврӯз ҳамчун ҷашни аҷдодӣ ва мероси гаронбаҳои миллӣ, рамзи эҳёи табиат, оғози зиндагии нав, дӯстиву ҳамдилӣ ва арҷгузорӣ ба суннатҳои ниёгон ба шумор меравад. аҳли ҳунару фарҳанги шаҳри бостонии Кӯлоб бо савту садо ва суруду таронаҳои тараннумгори баҳору Наврӯз фазои идонаро шукӯҳ ва шаҳомати бештар бахшиданд. наврӯз яке аз бузургтарин ҷашнҳои миллии тоҷикон ба ҳисоб рафта давоми 16 сол инҷониб унвони байналмилалиро ба худ касб намудааст. тантанаҳои бошукӯҳи ин ҷашни аҷдодӣ дар ноҳияи Данғара имсол низ дар фазои сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардида бори дигар аҳамияти сиёсию фарҳангии ин оини бостониро дар ҳаёти ҷомеа нишон дод. тантанаҳои идона дар ноҳияи Данғара аз субҳи барвақт бо маросими омода намудани суманак, яке аз рамзҳои муҳими наврӯзӣ, оғоз гардид. занону бонувони ноҳия бо либосҳои зебои миллӣ ва иҷрои расму оинҳои суннатӣ фазои идонаро ранги тоза бахшиданд. суруди маъруфи суманак дар ҷӯш на танҳо оғози омода намудани ин хӯроки миллӣ, балки таҷассуми пайванди наслҳо ва ҳифзи арзишҳои фарҳангии миллӣ гардид. ҳамчун расонидани муждаи наврӯзӣ ки аз баробаршавии шабу рӯз дарак медиҳад, дар ноҳияи овозадори Данғара аз субҳи барвақт маликаи наврӯзӣ дар кӯчаҳо гашту гузор карда мардумро аз омадомади наврӯзи дилафрӯз мужда мерасонд.
сипас дар майдони парчами давлатии ноҳия бо иштироки васеи сокинон роҳпаймоии идона баргузор гардида иштирокчиён бо рӯҳияи болида омадани баҳор ва наврӯзро ҳамчун муждаи неки зиндагии нав истиқбол намуданд. дар ин роҳпаймоӣ намояндагони ташкилоту муассисаҳо кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ инчунин намояндагони соҳаҳои маориф тандурустӣ варзиш ва сайёҳӣ бо дастовардҳои назарраси худ ширкат варзиданд. ин падида на танҳо намоиши идона балки муаррифии имкониятҳо ва пешрафтҳои иҷтимоиву иқтисодии ноҳия ба шумор меравад ки дар доираи сиёсати давлатии рушди устувор амалӣ мегардад. қисмати муҳими чорабинии идона намоиши дастовардҳои сокинони ноҳия буд ки дар он анъанаҳои қадимаи наврӯз омода намудани хӯрокҳои миллӣ ҳунарҳои мардумӣ ва бозиҳои суннатии варзишӣ ба таври васеъ муаррифӣ гардиданд. масъулин аз ин намоишгоҳ боздид намуда ба сатҳи омодагӣ ва иштироки фаъоли сокинон баҳои баланд доданд. ин гуна иқдомҳо дар заминаи сиёсати ҳифз ва рушди мероси фарҳангӣ мусоидат намуда барои тарбияи насли ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ аҳамияти калон дорад. бо истифода аз суннатҳои наврӯзӣ эҳсос мегардид ки омадани соли нави аҷдодиамон аз саодатмандии миллат пойдории сулҳу субот ва пешрафту шукуфоӣ башорат медод. дар доираи баргузории ҷашни наврӯзи байналмилалӣ духтарону бонувони ноҳияи Данғара бо бабар намудани сару либоси миллӣ зебогии ин мероси гузаштагони худро муаррифӣ карданд. зимни суханҳои табрикотӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва вилояти хатлон аҳли ҷамъомадагон ва кулли сокинони ноҳияро бо ҷашни наврӯзи дилафрӯз табрику таҳният намуда ин ҳама хурсандии мардумро аз баракати тинҷию осоиштагии ватан ваҳдати миллӣ ва шарофати истиқлолияти ватан арзёбӣ намуданд. таъкид карда шуд ки наврӯзи байналмилалӣ дар масири таърих роҳи мураккабу душвор ҳаводиси сиёсиву иҷтимоӣ ва маънавии зиёдеро гузашта то ба замони мо расидааст ва пас аз соҳибистиқлол гаштани ҷумҳурии Тоҷикистон ин мероси гузаштагони миллати тоҷик бори дигар эҳьё шуда ба худ шӯҳрати ҷаҳониро касб намуд. барномаи ҷолибу рангини консертии аҳли фарҳанги ноҳияи Данғара ки инъикосгари расму оин шодию нишод зебогиҳои ҳунари дирӯзу имрӯзаи мардуми тоҷикро дар бар мегирифт бо рангу ҷилои тоза пешкаши тамошобинони сершумор гардида боиси фараҳмандию болидарӯҳии ҷамъомадагон гардид. дар маҷмӯъ таҷлили бошукӯҳи наврӯз дар ноҳияи Данғара бозгӯи татбиқи пайгиронаи сиёсати давлатӣ дар самти эҳёи арзишҳои миллӣ таҳкими ваҳдати ҷомеа ва рушди фарҳанги миллӣ мебошад. наврӯз дар ноҳияи Данғара ба як минбари муҳими муаррифии дастовардҳо таҳкими худшиносии миллӣ ва густариши рӯҳияи ватандӯстӣ табдил ёфта дар хотираи сокинон ҳамчун яке аз саҳифаҳои дурахшони ҳаёти фарҳангиву иҷтимоӣ боқӣ хоҳад монд. сокинони шарафманди ноҳияи Ховалинг бо шукргузорӣ аз давлати соҳибистиқлол ваҳдати миллӣ раванди босуботи маъракаи бунёдкорию созандагӣ гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ ва арҷгузорӣ ва мероси пурғановати фарҳанги миллӣ наврӯзи фархундаи байналмилалиро хушу хотирмон истиқбол намуданд. дар тадбири бошукӯҳи идона эҳсос карда мешуд ки воқеан ин ҷашни бузурги миллӣ ва ҷаҳонӣ рамзи пирӯзии равшанӣ бар торикӣ гармӣ бар сардӣ оғози корҳои деҳқону кишту кори баҳорӣ ҳидоятгар ба амалҳои хайр ва ободкорию созандагӣ мебошад. дар тантанаи ҷашнӣ ки ба муносибати наврӯзи хуҷастапай дар боғи фарҳанги фароғатии ноҳия доид гардид маҳсули заҳмати ҳунармандону деҳқонони ҷомати шаҳраку деҳот хони ҳафтсину ҳафтчин таомҳои миллӣ дастовардҳои фарҳангӣ ва варзишии муҳассилину омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ташкилоту муассиса ва коргоҳу корхонаҳо инчунин нигораҳои таърихии ноҳия ба намоиш гузошта шуданд. намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар меҳмонони чорабинӣ аз намоишгоҳи омода намуда дидан карда сокинонро барои боз ҳам эҳьё намудани ҳунарҳои мардумӣ саҳмгузорӣ дар корҳои ободонию созандагӣ ва ҳифзи арзишҳои фарҳанги миллӣ даъват карданд. наврӯзгоҳро фазои идона либосҳои миллии занону бонувон ва шодию нишоти пиру барно фаро гирифта аз чеҳраи сокинон интизории бепоён аз фасли зебои баҳор ва ҷашни наврӯзи фархунда
бар аъло эҳсос мегардид. дар идома корвони мошинҳои наврӯзӣ бо садои сурнаю карнай ва риояи оину суннатҳои хоси ин ҷашн вориди наврӯзгоҳ гардид ки аз пайки неки баҳори зебову наврӯзи оламафрӯз мужда медод. дар ин асно намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ноҳияи хоалинг аз таърихи пайдоиши наврӯз ва саҳми пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷаҳонигардонидани ин ҷашни аҷдодӣ ёдрас шуданд. зикр шуд ки сокинони шарафманди ноҳияи хоалинг чун дигар ҳамватанон шукргузорӣ аз он менамоянд ки бо иқдоми наҷиб ва шоистаи роҳбари давлат ҷашни миллии аҷдодии мо наврӯз дар сатҳи ҷаҳон ҳамчун рамзи дӯстии халқҳои соҳибфарҳанг ва тамаддунпеша бо шаҳомати хоса таҷлил мегардад. ҳамзамон бо шукргузорӣ ва ифтихормандӣ изҳори назар карда шуд ки аз наврӯз то наврӯз дастоварду музаффариятҳои ноҳия беш аз пеш дар ҳоли афзоиш мебошад. саҳми сокинону соҳибкорони маҳаллӣ ва шумораи зиёди кормандони ташкилоту муассисаҳо дар ҳашарҳои дастаҷамона, бунёду навсозии роҳу пул, иншооти соҳаи саноат иҷтимоӣ, рушду пешрафти самтҳои мухталифи ноҳия ва анҷоми ҳама гуна корҳои ободонию созандагӣ дар ин давра бориз арзёбӣ шуд. барномаи рангину пурмуҳтаво, саҳнаҳои театрикунонидашуда, бедоршавии табиат, хандаҳои кӯдакону наврасон, шодию нишоти беканори сокинон аз расидани рӯзи нав ва иҷрои сурудҳои ҷолиби ҳунармандони ҷумҳурии тоҷикистон ки таҷассумгари азму ниятҳои неки мардуми диёрро инъикос менамуд, аз лаҳзаҳои хотирмони ин тантанаи ҷашнӣ маҳсуб меёфт ки то дер боз идома кард. сокинони ноҳияи баландкӯҳи шамсиддин шоҳини вилояти хатлон бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи кишвар ҷашни наврӯзро дар сатҳи баланду хотирмон таҷлил намуданд. нахуст дар ин рӯз дар доираи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон чанд иншооти ҷашнӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. аз ҷумла ба истифода додани симхонаҳои иловагии муассисаи таълимии рақами 2 воқеъ дар деҳаи кӯҳдоман барои 100 нафар дар як баст, ба истифода додани симхонаҳои омӯзиши касбӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14 деҳаи кишт ки дар ин ҷо барои касбомӯзон ҳама шароитҳо муҳайё карда шудааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар деҳаи навободи ҷамоати деҳоти шуробод як маҷмӯаи варзишӣ сохта мешавад ки бо иштироки масъулону меҳмонон корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти ҷашнӣ оғоз гардид. қобили қайд аст ки наврӯзи ноҳиявӣ дар ноҳияи шамсиддин шоҳин ҳар сол бо навбат дар ҷамоатҳо гузаронида мешавад ки ҳадаф аз он пеш аз ҷашн обод кардани роҳу кӯчаҳои ҳамон деҳа ва ба ин васила обод кардани як гӯшаи диёр мебошад. имсол барои баргузории ин чорабинии бошукӯҳи идона яке аз мавзеъҳои зебоманзар деҳаи Даҳбет собиқ Зулмободро интихоб намуданд ки табиати зебою дилфиребаш дили ҳар бинандаро ба худ ҷалб менамояд. мардум хусусан занону бонувон, пиру барно, човандозону варзишгарон ҳама ба ҷашни наврӯзи имсола бо тайёрӣ ва рӯҳи болида омаданд. занону бонувон дар баробари омода намудани хӯрокҳои миллӣ, хони идонаи пур аз нозу неъмат, ҳафтсину ҳафтшин ва пухту пази таомҳои миллӣ ки хоси ин фасли зебои соланд ва намоиши ҳунарҳои мардумиро ба роҳ монданд ки ҳар кадоме гуногунрангиҳои хоси худро доштанд. дар қисмати тантанавии чорабинӣ масъулини ҳукумати ҷумҳурӣ иброз доштанд ки наврӯз иди кӯҳан вале абадан ҷавон буда аз самараи сиёсати хиратмандона ва заҳмату талошҳои пайгиронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид 21 мартро ҳамчун рӯзи байналмилалии Наврӯз қабул намуд. ҷавҳари таърихии фарҳанги ин ҷашни муқаддас аз саодату пирӯзии аҳли башар, ғояи олии он аз ҳамдигарфаҳмию ҳамзистии осоишта ва накӯкорию созандагӣ иборат буда, ибтидояш решапайванди ҳазорсолаҳост. ҳикмати Наврӯз беҳтарин суннатҳои волои аҷдодиро тарғиб намуда, оғози рӯзи наву соли нав, рамзи пирӯзиву рӯшноӣ, густариши дӯстиву рафоқат, фаровонии хайру баракат ва орзуи омоли неки мардум дар сиришти ин ҷашни бостонӣ нуҳуфта аст. бо омади Наврӯз ки айёми умеду орзуҳои наҷиб мебошад, табиат баъди фасли сармо аз нав зинда мешавад, кишоварз ба замин донаи умед мекорад, хуршеди пурҳарорати наврӯзӣ ба хонадон ва қалби ҳар яки мо нуру зиё мебахшад ва дар қалбҳои мо эҳсоси самимии накӯкорӣ ва созандагиро бедор мекунад. дар идомаи чорабинӣ барои саҳмгузорӣ дар корҳои ободонӣ ва иштироки фаъол дар корҳои ҷамъиятӣ чанд нафар бо сипосномаҳои мақомоти иҷроия қадршиносӣ
اساسی گردیدند. در دایره اقدام‌های خیرخواهانه حکومت جمهوری در این روز توی یک جفت نوخانه‌داران را برگزار نموده به 11 نفر یتیمان کل کمک مالیوی رسانیده شد. برنامه تئاتر کننده شده بخش فرهنگ ناحیه تحت عنوان بهار تیره زمین که تجسمگر فصل زیبای سال بهار و نوروز و زیبایی‌های طبیعت بهشت‌آسای تاجیکستان بود پیشکش تماشابینان سرشمار گردید. عنعنه‌های دیگر نوروزی این برگزار نمودن هر گونه بازی‌های ورزشی و مسابقه‌های پهلوانی است که در قسمت دوم روز با اشتراک پهلوانان شهر و ناحیه‌های منطقه کلوب گشتن ملی برگزار گردید که تا دیر ادامه یافت. جشن بین المللی نوروز را ساکنان ناحیه دوردست ناصر خسرو با روحیه بلند ادانه، اجرای کارهای سازندگی و آبادانی و برگزاری چوربینی‌های گوناگون فرهنگی و فراغتی با شکوه و شهامت خاصه استقبال نمودند. این جشن باستانی که رمز احیای طبیعت، آغاز فصل بهار و تازگی زندگی به شمار می رود، در گوشه و کنار ناحیه با انجام کارهای تازه‌کاری و کبودیزارکنی، آبادانی کوچه و محلها و افتتاح یک قطار انشاءات اجتماعی و خدمترسانی تجلیل گردید. در دایره آمادگی ها به این جشن فرخنده اینچنین به استقبال 35 سالگی استقلال دولتی در جماعت دهات گنجده یک قطار انشاءات برای ساکنان محل مهم مورد استفاده قرار گرفتند. از جمله بینای نوی جماعت دهات، آشخانه و مرکزهای سودا و خدمترسانی که از یک چند نمود خدمترسانی عبارت می باشند مورد بهره برداری قرار داده شدند. انشاءات طبق نقشه چوربینی بخشیده به جشن 35 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان به نقشه گرفته شده بود که به استفاده داده شد. در انشاءات مذکور زیاده از 50 نفر جایهای کاری تامین گردیدند. چون این ساختمان و انشاءات در ناحیه بخشیده به جشن 35 سالگی با مرام ادامه دارد. بنیاد چنین انشاءات که در دایره سیاست سازنده دولت عملی گردیدند برای بهتر شدن شرایط خدمترسانی به اهالی و رشد انفراساختار محل مساعدت نموده، همزمان برای یک چند ساکن محل جایهای نوی کاری فراهم آورده شد. ما کارمندان جماعت دهات گنجق به نهایت خرسندیم که امروز ما صاحب بنات جماعت گردیدیم. در ادامه تنتنه‌های ادانه نمایشگاه با شکوه نوروزی تشکیل گردید که در آن ساکنان ناحیه بخصوص بانوان و هنرمندان با آراستن خوان ادانه نوروزی از جمله 7 سین و 7 چین آماده نمودن خوراک‌های ملی تاجیکی و پیشنهاد رسم و آیین‌های قدیمی مردمی که به واسطه به بهار و نوروز منسوبیت دارند حسن جشن را باز هم افزون نمودند. در نمایشگاه همچنین محصول هنر و ایجاد دستان ماهر هنرمندان، لباسهای ملی، انواع گوناگون شیرینی‌ها و دیگر دستاوردهای هنری به تماشا گذاشته شده و تنتنه‌های نوروزی رنگ و جلوه تازه بخشیدند. ضمن برگزاری چوربینی تاکید گردید که نوروز یکی از جشن‌های قدیمترین مردمان آریای تبار به شمار رفته در خود ارزش‌های بلند انسانی از قبیل دوستی و همدلی، پاکی و نوسازی و احترام به طبیعت را تجسم می‌نماید. جهانی گردیدن این جشن نیاگان با تشبث پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بار دیگر دلیل روشن آن است که ملت تاجیک صاحب تاریخ کهن، فرهنگ غنی و سنت‌های پرمضمون میباشد که امروز در سطح بین المللی اعتراف گردیدند. در ادامه چوربینی به مناسبت جشن بین المللی نوروز یک قطار فعالان و پیشصفان ساحه‌های گوناگون خواجگی خلق ناحیه برای سهم ارزنده‌شان در رشد اجتماعی و اقتصادی محل با سپاسنامه و افتخارنامه‌ها قدرشناسی گردیدند. همچنین یک گروه سابقه‌داران مهنت که سالهای طولانی برای پیشرفت ناحیه خدمت‌های ارزنده انجام داده‌اند با تحفه‌های ادانه سرفراز گردانیده شدند. همزمان در این جشن زیبای بهاری در فضای ادانه از جانب مسئولین مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی ناحیه به یک چند جفت نوخانه‌داران شهادتنامه عقد نکاح تقدیم کرده شد که این اقدام رمز آغاز زندگی نو در ایام احیای طبیعت بوده و تنتنه‌های نوروزی مضمون و شادی بیشتر بخشید.
барномаи рангини фарҳангиву фароғатӣ бо иштироки аҳли фарҳанг, ҳунармандон ва ҳаваскорони ноҳия идомаи ҷашнро боз ҳам ҷолибтар гардонида бо иҷрои суруду таронаҳои дилнишин, рақсу саҳначаҳои ҷолиб ва барномаҳои ҳунарӣ хотири иштирокчиёнро болида гардонид. шодиву нишоти сокинону меҳмонон, фазои идонаи баҳорӣ ва эҳсоси ифтихор аз суннатҳои миллӣ бори дигар нишон дод ки наврӯз барои мардуми тоҷик танҳо як ҷашн нест, балки рамзи ваҳдат, дӯстӣ ва пайванди наслҳо мебошад. сокинони ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон тантанаҳои ҷашни фархундапаи Наврӯзро субҳи барвақт бо сайри маликаи баҳор таҳти навои Карнаю Дабл оғоз карданд. корвони наврӯзӣ бо ҳузури маликаи баҳор дар иҳотаи карнайнавозону даблнавозон бо рӯҳияи баланди ҷашнӣ ва шукргузор аз сарзамини шукуфону гулафшони тоҷикистони маҳбуб равона шуда ба мардум навиди фарорасии соли нави аҷдодиро расониданд. ҷашни зебои миллӣ Наврӯзи оламафрӯз шумпадидаи нодиру бузурги табиат, таҷассумгари рамзи рӯшноӣ, тантанаи адолату накӯкорӣ, тимсоли рӯзи наву оғози соли нав аз ҷониби сокинони ноҳияи Ёвон самимона ва ба таври хоса таҷлил гардид. мардум дар фазои ҳамдиливу ҳамбастагӣ шукргузор аз ободиву суботи пойбарҷои ватани маҳбуб, таронаи ҳамбастагӣ бар лаб ва қабои идона дар тан ба ҷашнгоҳи наврӯзӣ омада истиқбол аз ҷашни аҷдодӣ намуданд. масъулин ва меҳмонони чорабинии ҷашнӣ дар нахуст аз намоиши таомҳои миллию баҳорӣ ки ба таври густурда ва дар гӯшаҳои алоҳида аз ҷониби сокинон омода ва пешниҳод гардид, боздид намуда ба заҳмату ҳунари дастандарткорон баҳои баланд доданд. яке аз гӯшаҳои ҷолибу дидании ҷашнгоҳи наврӯзӣ дар ноҳияи Ёвон ин шаҳраки наврӯзӣ буд. дар он намояндагони тамоми ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, ниҳодҳои давлатӣ, муассисаҳои таълимӣ ва дигар бахшҳои хоҷагии халқ бо густурдани хони наврӯзӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои милливу баҳорӣ, ташкили бозиҳои варзишӣ ва бо дастовардҳои меҳнатӣ иштирок намуданд ки ҳамагӣ ифодагари эҳтирому муҳаббати хоси сокинони ноҳияи Ёвон ба одобу русуми ҷашни Наврӯз буд. воқеан Наврӯз ҷашни миллии тоҷикон, китоби сарнавишти ниёгон, ҷашни муқаддас, ҷавҳари тобанда, нишонаи ҷовидонаи тамаддун, нигоҳдорандаи миллат, забон, урфу одат, фарҳангу таърих ва ватан мебошад. ин аҳамияти бузурги Наврӯзро сокинони меҳандӯсти ноҳияи Ёвон хеле хуб дарк карданд. чаро ки дар ҷашнгоҳи наврӯзӣ ҳама чеҳраҳо аз нишоту шодмонӣ медурахшиданд, бозиҳо ороставу сурудҳо мехонданд ва дуои озодиву сулҳ ва ваҳдати ҳамешагии меҳани азиз Тоҷикистонро мекарданд. зимни ифтитоҳи чорабинӣ гуфта шуд ки ҷашни миллии тоҷикон Наврӯзи хуҷастапай бо талошҳои пайвастаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ва ҳамовозии кишварҳои ҳавзаи Наврӯз аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид чун арзиши бузурге ба ҷашни байналмилалӣ табдил ёфт ва оламгир гашт. иброз гардид ки Наврӯз шиносномаи фарҳангу маънавиёти ниёгони мост. эҳсоси футувату худшиносӣ ва тиннати бузурги фарзанди фарзонаи тоҷик пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буд ки шукӯҳу шаҳомати азалии Наврӯзи хуҷастапай дар замони соҳиби истиқлолӣ аз нав эҳёву ҷовидона гардонида шуд. ҳамин гуна дигар меҳмонон низ баромад намуда аз ҷанбаҳои инсонсозу ваҳдатгарои кӯҳанҷашни тоҷикон Наврӯзи ҷаҳонӣ ибрози андеша карданд. қисмати фарҳангии чорабинӣ аз пешниҳоди саҳнаи театркунонидашудаи ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳияи Ёвон оғоз гардида, сипас сарояндагон бо иҷрои суруду таронаҳои дилнишини хеш ки тараннумгари баҳору Наврӯз, ободиҳои рӯзафзуни ватан ва сулҳу ваҳдати пойбарҷои тоҷикистони азиз буд, идома ёфта рӯҳияи ҷашнии иштирокдорону меҳмононро боз ҳам болидаву пурнишод сохт. наврӯз ин на танҳо оғози баҳор, балки эҳёи табиат, тозагии рӯҳу андеша ва рамзи ваҳдату ҳамдилист. бо чунин рӯҳияи болида, кормандони корхонаву хоҷагиҳои зертобаи назди агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Левакан ҷашни Наврӯзи байналмилалиро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. ин рӯзи фархунда фазои идонаро ба худ гирифта, аз субҳи барвақт бо садои суруду навои миллӣ, чеҳраҳои кушоду лабхандҳои самимӣ ва орзуҳои нек оғоз ёфт. ҳар гӯша аз маҳалли баргузории ҷашн гӯё бо рангу таровати баҳор оро ёфта, суннатҳои қадимаи миллӣ зинда гардида буданд.
хонҳои наврӯзӣ бо ҳафсину ҳафшин, таомҳои миллӣ ва рамзҳои некуҳаволӣ ҳусни тоза бахшида аз ғановати фарҳанги бостонии тоҷикон дарак медоданд. яке аз лаҳзаҳои ҷолиб ва хотирмони ин ҷашн мусобиқаи гӯштингирӣ буд, ки бо ибтикори агентӣ баргузор гардид. гӯштингирӣ ҳамчун яке аз анъанаҳои деринаи наврӯзӣ на танҳо қувваю матонати ҷавонмардонро нишон медиҳад, балки рамзи далерӣ, иродаи қавӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ маҳсуб меёбад. варзишгарон бо рӯҳияи баланди рақобат ва эҳтироми тарафайн ба майдон баромада саҳнаи воқеии ҷасурату мардонагиро ба намоиш гузоштанд. ташкили чунин чорабиниҳои оммавӣ дар рӯзҳои наврӯз аҳамияти бузург дошта барои таҳкими дӯстӣ, баланд бардоштани ҳисси ифтихори миллӣ ва гиромидошти мероси фарҳангӣ мусоидат менамояд. ин ҷашн бори дигар собит сохт, ки наврӯз на танҳо як анъана, балки мактаби бузурги ахлоқ, ваҳдат ва эҳёи арзишҳои инсонист. бо ҳамин рӯҳияи созандагиву ободонӣ иштирокчиён ба оянда бо умеду боварӣ менигаранд, то ҳар рӯзи зиндагӣ чун наврӯз пур аз файзу баракат, сулҳу осоиш ва шодию нишод бошад. мардуми шарафманди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон тантанаи наврӯзи хуҷастапайро бо шодкомиву фараҳмандӣ беандоза таҷлил намуданд. ба хотири арҷ гузоштан ба ин ҷашни фархундапай, ки тамоми арзишҳои олии сиёсиву иҷтимоӣ, ахлоқиву маърифатӣ ва фарҳангиро дар худ таҷассум мекунад, дар маркази вилоят шаҳри хорух чорабинии тантанавии вилоятӣ баргузор гардид. дар боғи фарҳангии фароғатии шаҳри хорух аз ноҳияи дарвоз саркарда, ванҷурушон, шуғнону рошқала, ишкошиму мурғоб ва шаҳри хорух намоишгоҳи бошукӯҳи идонаро пешниҳод намуданд, ки худ рамзи шодмониву сурур ва истиқболи нек аз рӯзи наву соли нав мебошад. аз шаҳру ноҳияҳои вилоят беҳтарин ҳунарҳои дастӣ ва маҳсулоти нодири корхонаҳои саноатӣ, дастранҷи хоҷагиҳои деҳқониву корхонаҳои истеҳсолӣ бо мақсади ба ҷо овардани суннатҳои неки наврӯзӣ ба мараз гузошта шуданд. дар намоишгоҳ намунаҳои беҳтарини суннату анъанаҳои хоси бошандагони боми ҷаҳон, маҳсулоти нонӣ ва кулчақандҳои ҳунармандзанони ин гӯшаи зебои кишвар, маҳсулоти аз чӯбу муйнаи ҳайвонот омода гардида ва тамоми арзишҳои нодире, ки ҳар минтақаи вилоят бо он дар дохил ва берун аз кишвар муаррифӣ мегардад, пешниҳод карда шуданд. ҳар як маҳсулоти дастии ҳунармандони вилоят ва таомҳои хоси наврӯзи хуҷастапай нишонаи баланд аз ҳифзи арзишҳои неки ин ҷашни мардумӣ буда, ба ҷо овардани суннатҳои қадимаи маскунони вилоят дар рӯзҳои таҷлили наврӯзи муборакқадам шаҳодат аз бузургдошти ин ҷашни ниёгон ва суннатҳои неки наврӯзи байналмилалиро дар худ ифода намудааст. боиси қайд аст, ки дар замони соҳибистиқлолии мамлакат дар миқёси вилоят тамоми самтҳо рушд ёфта, дар доираи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳунарҳои мардумӣ, расму суннатҳои қадима аз нав эҳё гардида ба рушди соҳаи саноат таваҷҷӯҳи махсус равона гардидааст. ин аст, ки дар заминаи дастгириҳои пайвастаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон беш аз 191 коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсоливу саноатӣ фаъолият доранд, ки маҳсулоти ба содирот нигарондашударо пешниҳод менамоянд. дарвоз чун дарвозаи боми ҷаҳон аст, ҳунарҳои волои худ аз қабили гулдӯзиву дарздӯзӣ, номпазиву пешниҳоди таомҳои миллӣ, ки хоси ин минтақа мебошанд, дар намоишгоҳ ба мараз гузоштанд. дар он беҳтарин навъҳои маҳсулоти содиротнамудаи парки технологӣ ва арзишҳои нотакрори дарвозиён пешниҳод гардида буд. ванҷи пурганҷ низ русумҳою анъанаҳои нодири худро пешниҳод намуданд. чун ҳанана дар гӯшаи рӯшониён ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллӣ ба мараз гузошта шуда, яке аз рамзҳои неки наврӯзӣ русуми намадмолӣ иҷро гардид. гӯшае, ки ба ихтиёри мардуми шуғнон гузошта шуд, дар ҳар тарафаш муассисаву корхонаҳо, ҳунармандзанони ноҳия, маҳсулоти дастии мактабҳои санъати ноҳия аз қабили гулдӯзиву кашидадӯзӣ, муҳрабофию маҳсулоти аз муйнаи ҳайвонот тайёркардаро пешкаш намуданд. дар намоишгоҳ ҳайвоноти нодири маҳфузмондашудаи мурғоб, табиати зинда, фарҳанги асили тоҷикону қирғизон ба намоиш гузошта шуд. дар гӯшаи дигар дастоварди варзишгарони вилоят пешниҳод гардида, бозиҳои варзишӣ анҷом дода шуданд. қайд гардид, ки халқи шарафманду фарҳангдӯсти тоҷик, хусусан бошандагони боми ҷаҳони имсол наврӯзи хушиқболро дар рӯяи баланди бунёдкориву созандагӣ, ифтихор аз давлату давлатдорӣ қайд менамоянд. гуфта шуд, ки ҷашни наврӯз дар ҳақиқат аз зумраи муҳимтарин ва муқаддастарин оинҳои миллии мардуми тоҷик буда, тамоми шукӯҳу азамат ва таъриху тамаддуни кӯҳани миллати тоҷикро дар худ таҷассум менамояд. зеро наврӯзи оламафрӯз тӯли садсолаҳо арзишҳои неки инсонӣ
сулҳхониро дар худ таҷассум кардааст ва барои сокинони вилоят ҷашн гирифтани ҷашни наврӯз ин муждаи некест аз сардии фасли дай расидан ба баҳори нозанин ва айёми кишту кор ва созандагиву ободкорӣ дониста мешавад. гуфта шуд ки наврӯзи оламафрӯз аз даврони бостон то ба имрӯз ҳамчун ҷашни соли нави миллӣ ва тантанаи ваҳдати инсону табиат дар дили ҳар як сокини ватандӯсти меҳан беҳтарин орзуҳои созандагиро бедор менамояд. ҳамчунин ҷанбасти озмуни суруди наврӯзӣ ки дар асоси қарори раис вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар тамоми ноҳияҳо баргузор гардида буд ва беҳтаринҳо интихоб шуда дар чорабинии наврӯзии вилояти маҳорати сурудхониро нишон доданд. наврӯзи аҷамро сокинони ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон дар деҳаи даштаки ҷамоати деҳоти қалайхум бо шукӯҳу шаомати хоса истиқбол гирифтанд. варзишгоҳи замонавӣ қабои идонаро бабар карда шиёру овезаҳои таҷассумкунандаи наврӯзи фархундапай ба ҷашни ҷаҳонии тоҷикон ҳусну таровати дигар мебахшид. дар тантанаҳои идонаи ин хиттаи бостонии тоҷикистони соҳиби истиқлол дастовардҳои тамоми хоҷагии халқи ноҳия ба намоиш гузошта шуд ки ҳайати меҳмонон аз ҳунари волои сокинони ноҳия ошноии бештар пайдо карданд. занону бонувони соҳибкасби ноҳияи дарвоз маҳсули дастдӯзи худро ки таи солҳои охир ба гӯшаи фаромӯшӣ рафта буд ба намоиш гузошта бо зинда кардани расму русуми мардумии тоҷикони кӯҳистон диққати ҳозиринро ба сӯи худ ҷалб намуданд. дар наврӯзгоҳ занону бонувони ноҳия дастархони наврӯзӣ ороста онро бо беҳтарин таомҳои миллӣ ва хӯришҳои баҳорӣ оро доданд ки ба ҷашни кӯҳан ва пурифтихори миллӣ таровати тозаи зам менамуд. имрӯзҳо занони хонанишини дарвозӣ ба рӯҷи ҳунарҳои қадимаи мардуми кӯҳистон таваҷҷӯҳи ҷиддӣ дода бо маҳсули дастони пуреҷози худ сату сифати зиндагии худро пеш мебаранд. замзама намудани шеъру суруд аз ҷониби гулдухтарони чаканпӯш ки рамзи баҳору наврӯзи фархундапай мебошад ба ҷашни ҷамшедии сокинони ноҳияи дарвоз шукӯҳи дигар мебахшид. ҳамзамон бо тамошои ҳунари пуреҷози модари дарвозӣ розиямо сидиқова ки дар зинда кардани оинҳои аҷдодӣ мактаби худро таъсис додааст маҳсули зебову пурранги худро ба намоиш гузошта ки диққати меҳмононро ба худ ҷалб намуд. дар намоишгоҳи ҷамоати деҳоти нурван ки бо риояи оинҳои мардумӣ суфраи дидании наврӯзӣ ташкил намуданд аз дастурхони пур аз нозу неъмати миллати тоҷик дар замони соҳибистиқлолии кишвар дарак медод. дар ин рӯз заҳматкашони ҷамоати деҳоти вишғар низ бари дар сатҳи баланд таҷлил намудани наврӯзи фархундапай дастовардҳои ҷамоатро ба намоиш бароварда дастурхони пурзи нозу неъмати наврӯзӣ хӯришҳои баҳорӣ маҳсулоти нонию қанодӣ гирдачаву фатир ва рамзи баҳору наврӯз ҳафсину ҳафшинро болои хони наврӯзӣ гузоштанд. дар воқеъ аён шуд ки занону кадбонувони дарвозӣ ба ҷашни ниёгон омодагӣ ҳаматарафа дида талош мекарданд ки наврӯзи имсоларо бо нозу неъмати фаровон пешвоз гиранд то ки ба наврӯзи оянда дастурхони мардуми тоҷик пур аз нону намак бошад. дар намоишгоҳи идонаи сокинони ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон тамоми оинҳои ин ҷашни кӯҳанбунёди миллати тоҷикро мушоҳида кардан мумкин аст ки аз меҳмондӯстиву соҳибмаърифатии дарвозаи бадахшон дарвоз дарак медиҳад. имсол ҳам мардуми меҳмонавози ноҳияи дарвоз чун дигар минтақаҳои кишвар ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо як дилгармӣ ва рӯҳияи бунёдкорию созандагӣ ва омодагии ҳамаҷониба ба пешвози сазовор аз 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон таҷлил намуданд. баъди таманиётҳо ба як қатор кормандоне ки фаъолияти хуб дар пешрафти ноҳия гузоштанд бо ифтихорнома ва сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи дарвоз қадрдонӣ гардиданд. дар фарҷом барномаи театри кунонидашудаи аҳли фарҳангу санъати ноҳияи дарвоз ки дар сатҳи баланди ташкилӣ омода гардида буд пешниҳоди сокинону меҳмонон гардид. беҳтарин суруду намоҳангҳои наврӯзӣ ва рақсу бозии гулдухтарони чаканпӯши дарвоз ба барномаи фарҳангии зебу зиннати хоса бахшид ки аз ҷониби бошандагони ноҳияи дарвоз ва ҳайати меҳмонон бо қарсакҳои бардавом истиқбол гардид. дар доираи чорабиниҳо бахшида ба таҷлил бошукӯҳи ҷашни байналмилалии наврӯз ва ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи файзобод дар деҳаи мискинобод ва деҳаи сарои ҷамоати шаҳраки 30-солагии истиқлол толори варзишӣ мавриди истифода қарор доданд. толори варзишӣ аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ бунёд гардида он барои рушди варзиш ва тарбияи ҷисмонии варзишгарон шароити мусоид фароҳам меорад. тамоми ашёи машқу тамрин фароҳам оварда шуда аз ин пас ҷавонони ноҳияи файзобод метавонанд бе ягон мушкилӣ ба обу тоби бадан ва дигар намуди варзиш машғул шуда барои омодагӣ ба мусобиқаи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аз ин шароити муҳайёгарда истифода баранд. бунёди чунин иншоот ба тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби бештари наврасону ҷавонон ба варзиш, рушди оммавии варзиш, инчунин беҳтар намудани инфраструктураи соҳа мусоида намуда барои фароҳам овардани шароити мусоиди машқу тамрин ва тарбияи ҷисмонии сокинону варзишгарон замини мусоид фароҳам меорад. дар ин роз дар ноҳияи файзобод бахшида ба ҷашни наврӯз дар деҳотҳои дурдаст
ду бинои зебову замонави маркази инкишофи кӯдакон дар назди муассисаҳои таълимӣ ба истифода дода шуд. маркази таълимии томактабӣ аз тарафи ҳукумати мамлакат дар муддати 1 сол бунёд гарда барои татбиқи стратегияи миллии фарогирии кӯдакони синни соли томактабӣ то соли 2030 мусоидат хоҳад кард. дар ин марказ кӯдакони аз синни 4 то 6 сола ба таълиму тарбияи томактабӣ фаро гирифта мешаванд. чунин тадбирҳои бунёдкорӣ дар ҷамоати деҳоти меҳробод низ идома дошта, бахшида ба ҷашни наврӯз маркази хизматрасонӣ иборат аз таъмини нақлиёт, дӯкони дӯзандагӣ ва ҳунармандӣ мавриди истифода қарор дода шуд ки зиёда аз 10 нафар сокинони маҳаллӣ соҳиби ҷойи кори доимӣ гардиданд. дар доираи тадбирҳои ободони созандагӣ бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар деҳоти меҳрободи Нои Файзобод як майдончаи варзиши муосир низ мавриди истифода қарор дода шуд. майдончаи варзишӣ аз ҷониби соҳибкорон ва сокинони маҳаллӣ барои бозии футбол ва волейбол бунёд гардидааст. ҳудуд ва атрофи майдонча сабзкорӣ шуда дар ду ҷониб ва ҳудуди иншоот нишасткурсиҳо насб карда шудааст ки ин мавзеъро боз ҳам зебову назарабон менамояд. сокинони маҳалла ин иқдомро самараи таваҷҷӯҳу ғамхории роҳбарияти олии мамлакат нисбат ба аҳолӣ ва махсусан ҷавонон ки насли ояндасози мамлакат ба ҳисоб мераванд маънидон мекунанд. натиҷаи фароҳам овардани шароити мусоид барои варзишгарон аз ҷониби давлату ҳукумат буд ки варзишгарони ноҳияи Файзобод низ дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ фаъолона иштирок намуда сазовори ҷоҳиҳои ифтихорӣ ва медалҳои тилло гардиданд. наврӯз ҷашни шодию хурсандӣ, зиндашавии табиат, оғози кишту кори баҳорӣ, рӯзи наву соли нав ва айёми вусъати тадбирҳои ободонист. бо омадани наврӯз чун анъана мардуми тоҷик корҳои созандагиро дар тамоми шаҳру номи мамлакат вусъат медиҳанд. барои дар сатҳи баланди ташкилии дуер намудани наврӯзи байналмилалӣ сокинони ҷамоати деҳоти меҳрободи Нои Файзобод дар гӯшаҳои алоҳида хӯрокҳои хоси наврӯзӣ аз ҷумла ҳафсину афшин ва ҳунарҳои мардумиро омода ва ба намоиш дода дар ин баробар шеру сурудро дар васфи наврӯз қироат намуданд. маркази фарҳангии тоҷикони шаҳри Талияти Федератсияи Русия ҷашни Наврӯзи байналмилалиро бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил намуданд. чорабинии идона дар фазои тантанавӣ бо иштироки масъулини маркази фарҳангии тоҷикон, фаъолони ҷамъиятӣ, донишҷӯён ва ҳамватанони муқими Федератсияи Русия баргузор гардид. нахуст меҳмонон бо намоиши дастархони идонаи наврӯзӣ шинос гардиданд. дастархон бо анвои гуногуни хӯрокҳои миллӣ аз ҷумла суманак ва дигар шириниҳои суннатии тоҷикӣ ороста шуда рамзи фаровонӣ ва баракат арзёбӣ гардид. ҳамчунин дар гӯшаҳои алоҳида намоиши ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзӣ, чакандӯзӣ ва заргарӣ ташкил карда шуда буд ки таваҷҷӯҳи иштирокчиёнро ба худ ҷалб намуд. инчунин яке аз бахшҳои ҷолиби дигари чорабинӣ намоиши либосҳои миллӣ буд ки дар он духтарон ва бонувон бо либосҳои зебои атласу адрас ва чаканд баромад намуда зебоии фарҳанги тоҷиконро муаррифӣ карданд. зимни чорабинӣ иброз гардид ки наврӯз ҳамчун ҷашни умумимиллӣ ва байналмилалӣ рамзи эҳёи табиат, сулҳу дӯстӣ ва ҳамдигарфаҳмии халқҳо мебошад. маҳз чунин чорабиниҳо ба таҳкими робитаҳои фарҳангӣ ва дӯстии байни миллатҳо мусоидат намуда барои муаррифии фарҳанги бои тоҷикон дар хориҷи кишвар нақши муҳим мебозанд. дар идомаи чорабинӣ иброз гардид ки фаъолияти марказҳои фарҳангии тоҷикон барои ҳифзи ҳуввияти миллӣ, забон ва анъанаҳои аҷдодӣ аҳамияти хос дорад. сипас барномаи рангини фарҳангӣ пешкаши ҳозирин гардид. ҳунармандон бо иҷрои сурудҳои ватандӯстона ва халқӣ, рақсу таронаҳои ҷаззоб ва саҳнаҳои театрии марбут ба разму оинҳои наврӯзӣ таъби иштирокчиёнро болида гардониданд. дар фарҷоми чорабинӣ таъкид гардид ки таҷлили бошукӯҳи наврӯз дар хориҷи кишвар нишонаи арзгузорӣ ба мероси фарҳангии ниёгон ва далели равшани ваҳдату ҳамбастагии тоҷикон дар саросари ҷаҳон мебошад. зикр шуд ки чунин иқдомҳо минбаъд низ идома ёфта барои таҳкими дӯстӣ ва ҳамкориҳои фарҳангӣ байни халқҳо саҳми арзанда хоҳанд гузошт. табодули таҷриба, омӯзиши дастовардҳои соҳавӣ ва асос ба густариши бештари равобити тарафайн дар доираи муносибатҳои устувори дипломатӣ ки бар асоси риштаҳои бародарӣ, дӯстӣ ва эҳтироми арзишҳои фарҳангиву мардумии ду халқи ба ҳам шабеҳ устувор гардиданд, дурнамои равобит миёни ҷумҳуриҳои Тоҷикистон ва Узбекистон нек ва бо дастовардҳои беназир арзёбӣ мешаванд. созишномаҳои мутақобила миёни ду кишвар ва тафовуқоти ҳосилшудаи ҳамкориву иртиботи устувори дӯстӣ ва бародарӣ ки бо рӯҳияи баланди сиёсии роҳбарони ду давлати ба ҳам дӯст Тоҷикистону Узбекистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев ба даст омаданд, натиҷаҳои назаррас ба бор меорад. инак дар доираи таҷлили Наврӯзи байналмилалӣ баргузории рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон дар Узбекистон аввалин тадбир чун муколамаи се насл дар мавзӯи Наврӯзи олам пайвандҳои ягонагӣ роҳандозӣ гардид.
воқеияти рушди муносибатҳои дуҷонибаро миёни ҷумҳуриҳои тоҷикистону узбекистон ки аз рӯи марҳилаи густариш рӯз то рӯз ба дастовардҳои нав ба нав ноил мегарданд фахриддини муҳаммад юсуф ва меҳрӯзи ҷумъа шарҳ медиҳанд. фазои ҳусни тафоҳум ҳамроҳӣ ва мавқеъгирӣ созанда муносиботи судманди ҷумҳуриҳои тоҷикистону узбекистон ки аз рафоқати байни ҳам ва эҳсоси баланди дӯстӣ бармеояд то рафт ба сатҳи сифатан нав мерасад. ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии узбекистон ба густариши муносибатҳои фарҳангии гуманитарӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир мекунанд. инак рӯзҳои фарҳанг бо муаррифии дастовардҳо. нахусттадбири фарҳангӣ дар заминаи рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии узбекистон чун вохӯрии се насл таҳти унвони дӯстии адабӣ дӯстии абадист роҳандозӣ шуда. нахуст гурӯҳи калони ҳайати фарҳангии тоҷикистон ки аз аҳли зиё шоирону нависандагон олимон ва ҳунармандон иборат буд бо шиносоӣ аз наврӯзгоҳи шаҳри тошкент оғоз гардид. дар ин замина таҷлили наврӯзи байналмилалӣ бо урфу одат ва анъанаҳои хос муаррифӣ гардида меҳмонон бо намунаи рӯзгордории 12 шаҳру деҳоти узбекистон дар шакли этнопарк шинос шуданд. муколамаи се насл дар шароити муосир ҳамкориҳои дуҷониба миёни тоҷикистону узбекистон дар соҳаҳои иқтисоду тиҷорат боз ҳам густариш ёфта бахши адабиёт илм фарҳанг ва ҳунар дастовардҳои нав ба навро дорост. ko'proq istagan bo'lardimki aynan mana shunday anjumanlar mana shunday uchrashuvlar мо мехостем ки чунин анҷуману вохӯриҳо бештар шавад зеро таҳкимбахши равобиту эҷод аст. дар ин замина мо аҳли фарҳанг метавонистем аз таҷрибаи ҳамдигар боз ҳам баҳра гирем хосат дар марҳилаи рушд. имрӯз барои мо боиси ифтихор аст ки дар заминаи иродаи сиёсӣ ва азми қавии роҳбарони ду давлат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти ҷумҳурии узбекистон муҳтарам шавкат мирзиёев ҳамкориҳо ба сатҳи сифатан нав мерасад ва намунаи ин ҳама ҳамкориҳои судман баргузории рӯзҳои фарҳанги тоҷикистон дар узбекистон аст. мо аз он хушнудем ва итминони комил дорем ки ба дастовардҳои беназир бештар мерасем. дар дораи рӯзҳои фарҳанги тоҷикистон боз чорабиниҳои дигаре мисли рӯзҳои кинои тоҷик намоиши аксу мусаввараҳо ва барномаҳои рангини консертӣ дар назар аст ки ҳамаи моро шод хоҳанд гардонид. juda ko'p adabiyot o'qiganligi uchun ikkita davlatni madaniyat vakillari имрӯз боиси хушнудист ки дар иттифоқи нависандагони узбекистон вохӯрии аҳли адаби ду кишвар доир гардид. ин гуна тасмим таконбахши равобити дуҷониба аст ки имрӯз унвони судманд мегирад. мо бо ҳунармандон дар маҷмӯъ бо аҳли фарҳанги тоҷик равобити густурда дорем. ҳамеша аз ҳамдигар бархурдор мегардем ва дар ҷодаи офаридани асару намоишномаҳо ва филмҳо ҳамеша дар иртибот ҳастем. шодем ки имрӯзҳо санъати асили мардуми тоҷик дар кишвари мо тараннумгари дӯстӣ аст. judayam muhabbatli haqiqatdan ham xalq shayli bo'ldi. иртиботи деринаи дӯстӣ байни ду мардуми ба ҳамбародар ки ба умқи таърих меравад аз лиҳози ҳамрангӣ ҳамраъӣ ва якдинӣ пояҳои устувор дорад. ин аст ки дар нахуст чорабинии фарҳангӣ дар иттифоқи нависандагони ӯзбекистон аз риштаҳои устувори муносиботи дерина хосат дастовардҳои замони муосир ёдоварӣ шуда таҳкими ҳамкориҳо дорои дурнамои нек арзёбӣ гардид. o'zbek va tojik xalqlari o'rtasidagi ёдовар мешавам ки риштаҳои муносибати дӯстона байни тоҷику узбек ба умқи таърих меравад ва ҳар ду мардуми ба ҳам дӯст аз азал аз як руд об менӯшанд. мо як оилаи комилем. мо русуми ба ҳам монанди дастархонороӣ дорем. таомҳои ҳаммонандро соҳибем. дар умум мо раванди рушдро дар якҷоягӣ идома медиҳем. ин намунаи олии дӯстии мардумони тоҷику узбек мебошад. асоси ин ҳама саъю талош ва заҳматҳои хастанопазири президентҳои ду кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва муҳтарам шавкат мирзиёев мебошад. имрӯз муносиботи байни мардумонамон бисёр дар сатҳи баланд аст ва дар ҷодаи илму фарҳанг низ мо дастовардҳои беназир дорем ки аз он ифтихор мекунем. адабӣ дӯстлик бу абадии дӯстлик вохӯрии се насл таҳти унвони дӯстии адабӣ баҳри дӯстии абадӣ фараҳмандии аҳли эҷоду суханбаронро ба вуҷуд оварда намунаи неки равобит унвон гардид. bu tojikiston madaniyat kunlari mana shu navruz bayrami bilan бақамту бугана баргузории рӯзҳои фарҳанги тоҷикистон дар узбекистон дар рӯзҳои таҷлили наврӯзи байналмилалӣ фоли нек аст, зеро иртиботи ҳамдигар ҳамеша бо шодиву сурур сурат мегирад. наврӯз ин ҷашни халқиятҳои ҳавзаи наврӯз аст ки дар тоҷикистону узбекистон мутантан таҷлил мегардад ки вуҷуди онро
фарҳангу анъанаҳои бои мардумӣ пурра менамояд. Tojikistonda yozuvchilar, buyuk yozuvchilar, shoirlar bilan do'stlarimiz bilan quchoq ochib ko'rishdik. нақши наврӯз дар таҳкими дӯстии байни халқҳои тоҷикистон ва ӯзбекистон. наврӯз ҳамчун мероси фарҳангии муштараки мардуми осиёи марказӣ ва нақши фарҳанг дар таҳкими дӯстии байни тоҷикистону ӯзбекистон. ба ин монанд мавзӯъҳои гуногуни фахрӣ бо маърузаҳои ҷолиби шоирону нависандагон ва арбобони фарҳанг баҳогузорӣ шуд. Наше сегодняшнее мероприятие, которое называется «Навруз», это узы единства, который проходит в рамках Дней культуры Таджикистана. Это не первым нашим встречей с таджикской стороной, поскольку узбекская и таджикская литература, она уже веками развивается вместе, совместно. Союз писателей Узбекистана уже начиная с 2018 года на основе меморандума, подписанного нашими литературными организациями, ведет совместную работу по продвижению литератур, то есть узбекскую литературу в Таджикистане, таджикскую литературу у нас в Узбекистане. дар мулоқоти се насл нависандагон ва шоирони тоҷикистону ӯзбекистон эҷодкорони маъруф ва ходимони илм иштирок карда аз табодули таҷриба ва муколамаи пайваста байни ҳам омодагӣ баён карданд. дар ин замина дар чорабинӣ дастаҳои ҳунарӣ чун пайки наврӯзу дӯстии ҳамдигар бо таронаҳои зебо паймони дуҷонибаро тараннум карданд. наврӯзи олам ё худ наврӯзи байналмилалӣ пайвандҳои ягонагӣ. ҳамоиш бо шиори дӯстии адабӣ баҳри дӯстии абадӣ дар вохӯрии се насл устувории риштаҳои рафоқати соҳибқаламону аҳли эҷоди ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии ӯзбекистонро боз ҳам таҳким мебахшад. фахриддин муҳаммадюсуф, меҳрӯзи ҷумъа, ахбор, ӯзбекистон. барои тарғиби тантанаҳои ҷашнӣ бахшида ба наврӯзи байналмилалӣ намояндагони воситаҳои ахбори омма ва блогерони машҳури ҷаҳонӣ ба ҷумҳурии тоҷикистон ташриф оварданд. давоми ду рӯзи охир тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ беш аз 10 миллион нафар чорабиниҳои наврӯзии тоҷикистонро тамошо намуданд. тафсилоти бештар дар пешниҳоди ҳамкоронамон. барои иштирок дар тантанаҳои пуршукӯҳи фарҳангӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз доираи васеи меҳмонони хориҷӣ ба тоҷикистон ташриф оварданд. дар миёни онҳо намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ, рӯзноманигорон ва блогерони маъруф аз гӯшаву канори ҷаҳон ҳузур доранд, ки бо ҳадафи таҳкими ҳамкориҳо ва инъикоси фазои ҷашнии наврӯз ба тоҷикистон омадаанд. дар ин замина вохӯрии судманди роҳбарияти кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ширкатҳои сайёҳии ватанӣ бо масъулини департаменти сайёҳӣ, роҳбарони ширкатҳои сайёҳӣ, аз ҷумла намояндагони шабакаи якум, дигар рӯзноманигорону блогерон аз Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Халқи Хитой баргузор гардид. дар ҷараёни мулоқот масъалаҳои муҳими густариши ҳамкориҳо, ҷалби сайёҳони бештар ба имкониятҳои бои сайёҳии Тоҷикистон ва рушди соҳа мавриди баррасии ҳамаҷониба қарор гирифтанд. ҷонибҳо ҳамзамон ба мушкилоти мавҷуда аз ҷумла дар самти гузаргоҳҳои сарҳадӣ, тартиби ҳуҷҷатгузорӣ ва дастрасӣ ба хизматрасониҳои дигари сайёҳӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда, барои ҳалли саривақтӣ ва самараноки онҳо пешниҳодҳои мушаххас ироа карданд. таъкид гардид, ки иштироки рӯзноманигорон ва блогерони машҳури ҷаҳонӣ дар чорабиниҳои сатҳи баланди наврӯзӣ аҳамияти хос дорад, зеро онҳо метавонанд бо эҷоди маводи ҷолиб ва таъсирбахш тоҷикистонро ба ҷаҳониён ба таври фарогир муаррифӣ намоянд. ҷараёни сайёҳон байни Русия ва Тоҷикистон рӯ ба афзоиш дорад, ки ин боиси хушнудии мост. соли гузашта кишвари моро зиёда аз 400 сайёҳ боздид намуданд. ҳамзамон шаҳрвандони Русия беш аз 10 000 сафари сайёҳӣ ба кишвари зебои шумо анҷом доданд. мо ба кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои ташкили сафари сайёҳӣ барои намояндагони соҳибкории мо изҳори сипос менамоем. барои пазироии гарм ва меҳмоннавозии самимӣ миннат дорем. хурсандем, ки дар ин ҷо ҳузур дорем ва бо шумо ҳастем. умедворем, ки дар оянда низ чунин ҳамкориҳо ва мулоқотҳо идома ёбанд. қобили зикр аст, ки барои тарғибу ташвиқи наврӯзи байналмилалӣ ба Тоҷикистон аз даҳҳо кишвари ҷаҳон шумораи зиёди рӯзноманигорон ва блогерон ташриф оварда, шукӯҳу шаҳомати ин ҷашни бостонии тоҷиконро дар расонаҳои ҷаҳонӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ васеъ инъикос намуданд.
салом, ман аз чин ҳастам. номи ман Ҳей Ювен аст. имрӯз барои ман боиси ифтихори бузург аст ки ба шаҳри Душанбе пойтахти Тоҷикистон омадам. дар ин ҷо ман бисёр ҷанбаҳои фарҳангӣ анъанавиро дидам, аз ҷумла таомҳое ки омода мешаванд. онҳо комилан табиӣ буда бе ягон иловаҳо таҳия мегарданд. ин барои ман хеле ҷолиб ва махсус аст. ҳамчунин маҳсулоти ҳунарҳои дастӣ, рангҳо ва тарҳҳои онҳо бисёр нотакрор ва зебоянд. имрӯз ман хеле хушҳолам ки ба ин ҷо омадам ва ҳамаи инро бо чашми худ дидам. ташаккури зиёд. Юҷи Белеза яке аз блогерони машҳур дар соҳаи сайёҳӣ ба ҳисоб меравад. ӯ дар шабакаҳои иҷтимоӣ тақрибан 15 миллион пайрав дорад ва баъзе наворҳояшро то 100 миллион нафар тамошо мекунад. Юҷи Белеза аз ҷумлаи блогерон аст ки ин шабу рӯз тантанаҳои наврӯзии Тоҷикистонро тарғиб карда истодааст. рости ин ҷо аҷоиб аст. мардум хеле меҳмоннавозанд ва ба ман хеле писанд омад. ин бори аввал аст ки ман ба ин ҷо омадаам. идҳои тоҷикӣ барои ман як ҷашни воқеӣ ҳастанд. ин ҳама одамонро ба ҳам меорад. ҳоло вақти он расидааст ки одамонро ба ҳам орем. таомҳои тоҷикӣ хеле хубанд. ман нонро дӯст медорам. рости хеле дӯст медорам. ман чунин меҳмоннавозии тоҷиконро дӯст медорам. ман мехоҳам бештар кашф кунам, чунки медонам минтақаҳои гуногун, ҷойҳои гуногун вуҷуд доранд. бинобар ин ман мехоҳам ҳатман шинос шавам. ман 2 сол пеш Наврӯзро дар Қазоқистон ҷашн гирифтам ва ҳоло онро дар Тоҷикистон таҷриба кардам. хеле хуб аст. ман фазоро дӯст медорам. ин бори аввал аст ва одамон хеле меҳрубонанд. таъкид ба маврид аст ки танҳо дар давоми 2 рӯзи охир беш аз 10 миллион нафар тавассути шабакаи интернет чорабиниҳои наврӯзии Тоҷикистонро тамошо карданд. номи ман Том аст. ман аз Нидерланд омадам ва хеле хурсандам ки дар Тоҷикистон ҳастам ва зебоии онро ба мардум нишон медиҳам. ин кишвар аҷиб аст. ин бори сеюм аст ки ба Тоҷикистон меоям ва ҳар бор бештар ба кишвар ошноӣ пайдо мекунам. ман мехоҳам ба мардуми Тоҷикистон раҳмат бигӯям, зеро бисёре аз бинандагони ман дар Инстаграм ва ТикТок мардуми Тоҷикистон мебошад. ман бисёр миннатдорам. мардуми ин ҷо аҷибанд ва албатта кишвар низ бо кӯҳҳо ва шаҳрҳояш бисёр зебо аст. ҳузур дар ин ҷо маро хеле хурсанд мекунад. ин соли дуюм аст ки ман дар тантанаҳои ҷашни Наврӯз дар Тоҷикистон иштирок мекунам ва барои ман бисёр ҷолиб аст. Наврӯз мубарак, Таҷикистон ба пеш. сафари намояндагони воситаҳои ахбори омма ва блогерони хориҷӣ идома дошта, онҳо ҷараёни дигар чорабиниҳои ҷашниро низ ба таври васеъ дар саросари ҷаҳон муаррифӣ хоҳанд кард, то овози наврӯзи тоҷикона боз ҳам дуртару баландтар танинандоз гардад. дар назар аст намояндагони ширкатҳои сайёҳӣ ва рӯзноманигорону блогерони Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Халқии Хитой ба ноҳияҳои Данғара, Восеъ, Муминобод, Ховалинг, Балҷувон ва дигар шаҳру ноҳияҳо сафар карда тантанаҳои наврӯзӣ ва дигар зарфиятҳои сайёҳии Тоҷикистонро тарғибу ташвиқ намоянд. дар шаҳри Душанбе фестивали дуюми ҷаҳонии Наврӯзи ҷавонон оғоз гардид. ҳадаф муттаҳид намудани ҷавонони ҷаҳон дар асоси арзишҳои умумии сулҳ, дӯстӣ, гуногунии фарҳангӣ ва рушди устувор, дастгирии муколамаи фарҳангӣ, мубодилаи афкор байни ҷавонони давлатҳои гуногун ва тарғиби мероси фарҳангии Наврӯз арзёбӣ мегардад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. имрӯз дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе дар меҳмонхонаи Кронплаза Душанбе форуми ҷавонони кишварҳои узвии Созмони ҳамкориҳои Шанхай бо иштироки намояндагони 15 кишвари дунё баргузор гардид. форум ҳамчун як майдони муҳими муколама ва ҳамкории ҷавонон бо ҳадафи таҳкими дӯстӣ, табодули таҷриба ва рушди ташаббусҳои муштарак роҳандозӣ шуд. дар чорабинии намояндагони кишварҳои аъзо аз ҷумла ҷавонони фаъол, донишҷӯён, соҳибкорон ва роҳбарони ташкилотҳои ҷамъиятӣ иштирок варзиданд. қисмати ифтитоҳии форум бо суханрониҳои расмӣ оғоз гардид. баромадкунандагон нақши ҷавононро дар рушди устувори кишварҳо ва таҳкими ҳамкориҳои минтақавӣ махсус таъкид намуданд. зикр гардид, ки дар шароити ҷаҳонишавӣ ҳамгироии нерӯи зеҳнии ҷавонон метавонад бо ҳалли мушкилотҳои глобалӣ ва аз ҷумла
масъалаҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ, экологӣ мусоидат намояд. Дар идомаи форум иштирокчиён дар ҷаласаҳои панелӣ аз муҳокимаҳои озод ширкат карданд. мавзӯъҳои асосии баҳс рушди соҳибкории ҷавонон, технологияҳои инноватсионӣ, маориф, фарҳанг ва ҳифзи муҳити зистро дар бар мегирифтанд. ҳар як иштирокчӣ имконият дошт ки андеша ва пешниҳодҳои худро иброз намояд. яке аз бахшҳои ҷолиби форум намоиши лоиҳаҳои инноватсионии ҷавонон буд. дар он ҷавонон аз кишварҳои гуногун идеяҳои худро дар самтҳои стратегияҳои технологияҳои рақамӣ ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ муаррифӣ карданд. Эта форма очень важна для укрепления дружеских отношений между молодежью и странами. Мы здесь увидели свои друзья, которые раньше встретились, познакомились в других формах. Благодарим государство Таджикистан за подготовление таких форумов и благодарим особенно волонтерам за такой большой труд. ҳамчунин дар доираи форум барномаҳои фарҳангӣ баргузор шуданд, ки дар онҳо иштирокчиён бо анъана ва фарҳанги якдигар ошно гардиданд. ин иқдом ба таҳкими ҳамдигарфаҳмӣ ва дӯстии байни миллатҳо мусоидат намуд. дар фарҷоми чорабинӣ иштирокчиён изҳор доштанд, ки чунин форумҳо барои густариши ҳамкориҳои ҷавонон ва таҳкими робитаҳои байналмилалӣ аҳамияти калон дорад. пешниҳод гардид, ки чунин ташаббусҳо дар оянда низ идома ёбанд ва доираи иштирокчиён васеъ карда шавад. форуми ҷавонони кишварҳои узви созмони ҳамкориҳои Шанхай дар шаҳри Душанбе ҳамчун як платформаи муҳим барои муколама, ҳамкорӣ ва рушди нерӯи ҷавонон арзёбӣ гардид ва умед аст, ки натиҷаҳои он ба татбиқи лоиҳаҳои муштарак ва рушди минбаъдаи муносибатҳои дӯстона мусоидат хоҳад кард. дар доираи чорабиниҳои варзишии ҷашни байналмилалии Наврӯз ва эълон гардидани рӯзи ҷаҳонии гӯштингирӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи миллии гӯштингирии Тоҷикистон дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи пойтахт мусобиқаи гӯштини миллӣ дар сатҳи баланд баргузор гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи Раҳматшоҳи Обид. ғолиби аввалин мусобиқаи наврӯзӣ оид ба гӯштингирӣ дар соли 2026 маълум гардид. Субҳиддин Хализода паҳлавон аз шаҳри Роғун, ки дар мусобиқаи гӯштини миллӣ гӯштингирӣ бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ Шодмон Ризоевро аз шаҳри Кӯлоб мағлуб карда, соҳиби шоҳҷоиза мошини сабукрав гардид. Мусобиқаи гӯштини миллӣ гӯштингирӣ 22 март дар муассисаи давлатии Наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе баргузор шуд. мусобиқа бо ибтикори мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Душанбе ва Федератсияи гӯштини миллии Тоҷикистон дар доираи чорабиниҳои варзишии ҷашни байналмилалии Наврӯз ва рӯзи ҷаҳонии гӯштингирӣ доир гардид. барои ҳар як рақобат 10 дақиқа ва барои рақобати ниҳоӣ 20 дақиқа муқаррар шуда буд. ғолиби ҳар давр соҳиби тӯҳфаҳои молӣ мегардид. ба ғолиби мутлақи мусобиқа шоҳҷоиза мошини сабукрави электромобил тақдим шуд. ҳамасола дар Тоҷикистон 22 март ҳамчун рӯзи байналмилалии гӯштингирӣ таҷлил мегардад. бояд зикр намуд, ки соли 2022 ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ мақоми байналмилалӣ дода шуд. ин мақом дар вазорати адлияи Швейтсария ба қайд гирифта шуда, гӯштини миллии тоҷикӣ соҳиби сертификати байналмилалӣ гардидааст. Раҳматшоҳ Обидов махсус барои барномаи ахбор аз пойтахти ватанамон шаҳри Душанбе. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед.